Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавед, лайк кунед ва дар номерҳои поёмода муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. дӯстони азиз, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Рудаки, Ленинский район, бозори Хурока. Хонаи фурӯшидан ана ҳамин бино ҷойгир аст. Рӯпарӯи бозори Хурока, ана саршаи бозори Хурока аст дӯстони азиз. Дар поёнтар мактаби миёна, мағоза, масҷид, ҳама чӣ дар назди ана ҳамин бино ҷойгир аст дӯстони азиз. бинои нӯҳошона хона дар панҷум ошона қарор дорад. се дар хона перегаровка кардагиам дӯстони азиз, ремонт надорад. 74 квадрат шартномавӣ аст дӯстони азиз ва ремонт иҷоза дода шудааст. ҳозир рафта аз пеш манавор мекунем. хоб дӯстони азиз, ана ба панҷум ошона баромадем. роҳи лестница, роҳи лифт. Лифташ тайёр кор мекунад айни ҳавл. хоб аз тарафи дасти чап ана ҳамин хонаи фурӯшӣ мешавад дӯстони азиз. медароем ба даруни хона. роста ки мебинем дӯстони азиз, як холи калон мешавад. аз тарафи дасти рост якум санузел, аз тарафи дасти чап дуюм санузел, як комната, ду комната, се комната дӯстони азиз. чорумаш бошад кухня аст, балконно кухня кардагиам дӯстони азиз. хоб ана ҳамин тризаш аз бари бино аст дӯстони азиз. дигар тризаҳояш аз пушти бино мешавад. якум комната, дуюм комната, сеюм комната. инҷо зал, ду то санузел гуфтем, якеашро метавонед алоҳида ҳоҷатхона ва дигараш душ шавад, ё ин ки ҳардуяш душ ва ҳоҷатхона шавад. турбои канализатсия дар ҳар душ пайванданд. хоб хонаро дидем дӯстони азиз, як бордигар такрор мекунем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рудаки, Ленинский район, бозори Хурока. рӯ ба рӯи бозори Хурока, бинои нӯҳошона, хона дар панҷум ошона қарор дорад. се дар хона 74 квадрат. нархи ин хона $37,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ бароҳмонда мешавад. боз муомила дорад дӯстони азиз, шартномавӣ аст. номерҳо барои тамос 988 60 19 94. занг мезанем, маълумоти бештарро соимонг мефаҳмонад дӯстони азиз. хоб раҳмати калон барои диққат. дар канал обуна мешавем, лайк мемонем, дар номерҳои поёмода муроҷиат кунем, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. худо нигаҳбонатон то навори оянда.